این ролик با یاری ادین اکس بی ساخته شد. در وقتی رجیستر در جای پروموکد سعیدов نویسید 5000 روبل به شما بونوس میده. برای این بونوس رو گرفتن پورا رجیستر رو گذارین در شاتون پل پارتوین. اتوماتیکی بونوس به شما میگذارد. سیلکش در اپشن ویدیو. السلام علیکم دوستان گرامی، خوش آمدید به کانال دوشنبه شو. من هستم با شما بابا جان سعیدов. ماشین های فروشی خودتون در نمره در روی اکران واتساپ یا وایبرش روان کنید. کورس امروزه برادر 1000 روبل روسی 147 سوم تاجیکی می باشد. در ویدیو امروزه 13 ماشین فروشی های بهترین ماشین های شخصانی که بار اول در کانال ما حتما پادپیسات سکنن. برادرها بیاین همه کسای لایکی مونیم برادرها بهترین میشوه. با ما نیروی تازه میبخشه. ما ویدیوهای نو با نو رو پیشکش شما میکنیم. میگذاریم با ویدیو. شخصانی که خواهش گذشتن سرحد قزاقستان رو دارن مرحمت. این برادرمون اسمت الله شما رو از جای زیستتون مسکو یا مسکوفسکی اوبلاست گرفته به سرحد قزاقستان ساق سلامت برده میآورد. ماشیناشون با کامفورت بلند تویوتا و میتسوبیشی. در حجت‌های شما یگان مشکلی پیدا شود این برادرها خودشون حل میکند. نمره در روی اکران و در اپشن ویدیو. مرحمت زنگ زنید و از نام کانال دوشنبه شو گپ زنید. یکم ماشین فروشی مرسدس سچکا ابیومنی سالی برارشش 2000 ابیوماتور د коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш 8 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри исфара. нархш бошад 75000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 510000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро ҳамин ду суратша равон карда буди. ина бародаро пешкаштон кам ина бо касоне ки хоҳишмандай занг зана бо соҳибаш маслиҳат кунад. дастгирии моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳотонро нависед. бародаро биё ҳама касая лайки монед беҳтарин мешавад. дуюм мошини фурӯшӣ некси дайву германский соли бароришаш 1997 абиомотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шудагиаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 14000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 95000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ бисёр бародаро шевролет хостанд. ина бародаро марҳамат шевролет круз соли бароришаш 2012 абиомотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100% аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 65000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 442000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ бмв тройка соли бароришаш 2004 абиомотор д коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мултирул электропакет сиделниёш абагирвател ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 60000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 411000 рубли русӣ мешавад.
боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. Марҳамат, занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback. соли бароришаш 1996. объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, яксола ҳуҷҷат дорад, люк, кондитсионер дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 25000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 170000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014. соли бароришаш 2006. объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 136000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti. соли бароришаш 2003. объем мотор 1.6, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензин, газ, яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 190000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback. молодёжни кардагии бародаро. соли бароришаш 1997. объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош, танировкаш 3 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кондитсионер, задни камера, телевизор, самбуфер ҳамаша дора бародаро. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 38000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 258000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, салонаш полни кожнияй. нуҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107. бисёр бародаро 07 хостанд. ина бародаро, марҳамат. соли бароришаш 2003. объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, 8 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 13000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 88000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. даҳум мошини фурӯшӣ Chevrolet Cruze. соли бароришаш 2011. объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, растамошка кардагӣ нест. нав ай Россия бурдагиянаш бародаро.
растамошголи кардагӣ нест, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе бе растамочка нархша 73 000 сомони тоҷикӣ мегашт. бо рубли ҳозира гардонем 396 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 11 мошини фурӯшӣ. бисёр бародаро дар комментари Opel Zafira нависта буданд. ина бародаро марҳамат. Opel Zafira соли бароришаш 2000, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 39 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 265 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 12 мошини фурӯшӣ. Chevrolet Camaro соли бароришаш 2010, объем мотор 3.5, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. пробегаш 85 000. ягон дард надора мошин, ягон камбудӣ надора. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 125 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 850 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. алиш ҳам мешавад ба ягон хона. болои сумета соҳиб мошин. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 13 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra соли бароришаш 1995, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархш бошад 25 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 170 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. хайр, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. бародарони ғариб, то видеои оянда. хонаободу сарбаланд бошед.